дӯстони азиз, барномаи мустақими мо идома дорад. соат айни ҳол дар студия 16:40 нишон медиҳад. рақамҳои мо дар студия 9237-67 ва воқеан якчиро бояд зикр кунем ки мавзӯи имрӯзе ки мо интихоб кардем басо ҷолиб аст, басо баҳсангез аст. ин ҳам бошад интихоби мессенҷерҳо барои фаъолияти шумо. яъне шумо кадом намуди мессенҷерро мепарастед, истифода мебаред, дӯсташ медоред ва барои шумо дар он ҷо қулай аст. масалан, ман WhatsApp-ро бениҳоят дӯст медорам, зеро дар он графикҳои сода аст ва кор кардан қобили қабул аст. инҷо занги телефони аст. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Ки аз куҷо ҳастед? Ман номам Ҳайдар аз шаҳри Бӯстон, шаҳри Чикаго занг мезанам. хело хуб. Ҳайдарбек, мегуфтед ки шумо аз кадом намуди мессенҷерҳо истифода мебаред ва ба шумо қулай аст? Барои ва ҳама қулай ҳамин WhatsApp барои ин ки скоросташ тезай, удобнай, менюшу бисёр бо аҷоибаш ҳамин ки сообщениёш мешавад скрит кардан ҳангоми хона дуромдан бегонӣ. яъне шумо метавонед ки ҳамун паёмакҳоро махфӣ нигоҳ доред, ҳамин дар WhatsApp. назари шумо ба Telegram ва Viber чӣ гуна аст нисбат ба WhatsApp? яъне шумо имконияти боз ҳам васеътар бошад, кадомашро интихоб мекардед, WhatsApp ё ин ки Telegram ё Viber? Не, ман бисёртар вақт WhatsApp интихоб мекунам, чунки Telegram, Viber ҳам скоросташ сустай, дар Telegram баъзе меҳош нофаҳмоанд, баъд ҳадда рекламаш бисёрай. ташаккури зиёд, Ҳайдарбек, саломат бошед. бо мо буданд як дӯсти азизи мо аз ноҳияи Бӯстон, Радио Микс.